ассалому алайкум дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам. Бардорои дуру наздик буда мутмаин ҳастем ки сарбаланд ва хонобод ҳастед. Идои гузаштахати ҳамаи шуморо табрик таҳният гуфта ба шумо тансиҳати хонободи орзуманд ҳастам. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аблошкаи навор диден хонаҳои арзон аз шаме, бале дар ҳақиқат ҳаст дӯстон. Ва як хонаи қиматтаре ки дӯстон ба нархи 570 000 сомонӣ ҳаст, аз ҳама қиматаш ҳамин. Дигар ҳама хонаҳо дӯстони азиз аз 300 000 сомонӣ поён ҳастанд, то 150 000 низ ҳаст. бардоро баъдан барои қабули реклама ҳатман хонаи мошини замин молум асо техникаҳо фарқ надорад. Метавонед ки шумо дар WhatsApp ё ин ки Telegram имо метавонед ки муроҷиат кунед. Авто ТВ дар хизмати шумо аст. хулоса биёед дӯстон, ҳама каса лайкора мезанем, ба ҳазур тамошо кунед. навори музара меҳмонҳо ҳатман обуна шавед. мегзарем ба илони якумон. хонаи арзоне ки дӯстон бо нархи дигаре ки гуфтем аз он ҳам арзонтар. бибинед дӯстон, дар шаҳри Ҳисор дар болои канали Калон дар кӯчаи Саъди Широзӣ ки як ду ҳуҷрага аст. ремонта бинем бад нест дӯстон. ба ду ошонага аст плюсин дар ошонаи дуюм 42 метри квадратӣ дорад. ремонтш ништияк бардор ҷоно. 150 000 сомонӣ гуфта истоданд. боз ҳатман муомилаи зебо аз номи канали ман ҳаст. ва рақамҳои 975 66 78 78 WhatsApp дора. акада метавонед ки муроҷиат кунед. мактаб, мағоза, ана бугоҳи тиббӣ ҳамаш дар наздикие. бардоро барои нархи ҳамин хона якта лайк бисум шава. хоҳишманд ҳастам аз шумо. ина марҳамат дӯстон, касоне ки 150 000 сомонӣ доред, мехоҳед ки маблағтона гум накунед, харида монед бардорҷоно дар кортон мешавад. мегзарем ба илони дуюмон. бози квартираи фурӯшӣ дӯстон дар хуҷанд аст. дар якум иборат аз як ҳуҷра дар сокили этаж қарор дорад. 40 метри квадратия дар 8 микрорайон. бардоро ака ман маҷбур то намекунам иминои ҳамира шумо бихарем. ҳолата бинед, састаи ремонт идеалне рости. люкс ремонт дорад. фақат даромадан аз зиндагӣ аст. халос 229 500 сомонӣ. холоса ҳамин 300 000 сомонӣ гуфта истоданд. ва рақамҳои 926 77 60 66. ҳолат бардоро бинед, састаи мошина хидматрости баркен ҳавасм мекуна. ина марҳамат квадраш ҳам нормални, ҳамон ҳоҷатхонаш як аст, лекин ремонт бениҳоят хуб, идеалне. ҳамин хаки дар ошонаи сокилӣ қарор дорад. мактаб ва аптеки дигари нуқтаҳои хизматрасонӣ дар наздикӣ аст. обу свет дорад дӯстон. документҳо 100%. мегзарем ба илони сеюм. тоҷикистони қурбонтон муборак бошад. хонаи фурӯшӣ дорам. снираи меҳкалон 5 меравад дар шаҳри душанбе ноҳияи синоему қазоқони 2. рай меҳкалон 5 меравад. маршрутка бисёра. исни ресторан шаҳриёр меравад. рай тарафи 102 микрорайон. ҳар ду тараф раҳш тахминан бигем 400-500 метр. як остановка райҳия. кадом тарафи шаҳр бихоҳем меравад. дуруни душанбе дар ҷойгира дохил мешем. бахора мана сексион метавад. айпон сексион ресторан шаҳриёре. рости гап хонаро мо 570 та мегуфтем. ака арзонтар мекунем, метием хонара. мо нигоҳ намекунем ки симент қимат чид ё арматур мехеза нархаш ё дигар хона. ба дигаро кор надорем. мода пул дар кошида срочно. ин вана хоҷат хонаш. хоб иҷоба кухниш. این همین صحنه حوالی. یک کلیدور دارد تپچن داخلی دو خانه الهیده میشه. خانه بگیم 3x4. این خانهش 6x3.
مرحمت زنگ زنید سرشن فروخته بشود. мегзарем ба эълони чорумон. Дидем дӯстон, ҳатто ки соҳибҳои хона қатитон суҳбат мекунанд. Ана ҳамин хел хонаҳои шуморо ҳам низ метавонам ки аз наздик ҳатто рафта видеонаварӣ зинда кунам ва ба бинандагон пешниҳод кунам. касе ки хонаи фурӯшӣ дорад, дар аввал ва дар охир рақамҳои мо аст. боз квартираи фурӯшӣ дӯстон бо ремонти хуби нави замонави ки идеални бадабоаркагар дар 20 микрорайони шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Дар шаҳри Хуҷанд дӯстон иборат аз як ҳуҷра дар ошонаи сокилӣ 47 метри квадрати аст бо нархи 245 000 сомонӣ. ҳатман муомилаи зебо боз ҳам дорад дӯстон. ва рақамҳои 926 77 30 акамон фақат рақамҳои дастишон кор мекунанд. касоне ки дар шаҳри Русия ҳастем дӯстон, бо мо бигап бинем ки чӣ гап хулоса метавонем ки дар алоқа бароем. намарҳамат интихоб аз шумо дӯстон. эълони панҷум мегзарем. боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе аст. аз ин баъд дӯстон хонаҳо арзонтаранд дар ҳамин авраи имрӯза. ҳама хонаҳои арзон дар Ленский район дӯстон, дар наздикии бозори Зафар ки дар ошонаи аввал дар сокилӣ нест. 33 метри квадратия дорои як ҳуҷра дӯстон, дар якум ошона плюс ҳамаи ин ҳамомаш ҷудо, ҳоҷатхонаш боз ҷудо бо нархи 300 000 сомонӣ. ана ҳамин квартирара гуфта истоданд дӯстон. рақамҳои TCL, WhatsApp ва ҳам дасти ака 931 44 44 87. акамон WhatsApp дорад ва ҳам дасти. марҳамат метавонед ки шумо фақат муроҷиат кунед. барен дӯстон, аз наздик хонара бибинед. ҳуҷҷатоша 100% дӯстон ҳаст. боз як маротиба дигар аз назар гузарони хулоса шумо сум метавонед хона мегиред. эълони шашум мегзарем. боз хонаи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Ҳисор, дар ҷамоати Сомон, дар деҳаи Хирманак, дар Адирошай хулоса иборат аз 3 ҳуҷра. ҳолат сасани идеалния чотка метавонед ки шумо будрои зиндагӣ кунед дӯстон. дар Адирои дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Сомон меган, деҳаи Хирманак. 3 ҳуҷрага 6 сотиқи замин дорад, 290 000 сомонӣ. ремонт тахтон бинед дӯстон, иҷа бениҳоят маблағи зиёд сарф шидагиай. аммо сотиқаш зиёдай дӯстон. ҳолат састани бениҳоят хуб. рақамҳои 918 80 22 37 акамон WhatsApp дорад. ина марҳамат рафта як маротиба дигар хонаро аз наздик бибинед. хулоса хонаҳои бениҳоят арзон. хоҳишмандам лайкҳоро бизанед, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. ва боз як хонаи фурӯшии дигар арзонтар дар Ҳисор аст дӯстон. ин бошад дар деҳаи Уртабус, иборат аз 2 ҳуҷра ва 3.5 сотиқ замин плюс ин боз як подвали дигар дорад дӯстон. метавонед ки чизу чораи худатона дар подвал гузоред. оҷилан бояд ҳамира бифурӯшем, мегар ростӣ бениҳоят маблағ дар кор шуда. хай ки дӯстон, вақте ки зуруд биям мефурӯшиш. 230 000 сомонӣ бача нарх навод бениҳоят арзон. ҳолати хона яъне ки 100% бигӯем ки сафед кардагию чи не дӯстон. аки баъд аз гирифтан камбеш доз дар худаш кор дорад, аллакай ба шумо маълум аст. акамон ҳамин хаша кардаста сум дар кора мега мефурӯшум хонара. дигар шуда рости гап зурум нарасидаста дар қимати материалҳо, аз он ҷумла семент қимат шудааст дӯстон. арматурам қимат шудааст. дорои як калидор ҳаммом ва ҳоҷатхона низ дорад дӯстон. обу барқаш ҳаст. мактабаш бошад дар наздикӣ ва 3.5 сотиқ дигар замин дорад. бо плюс и санг рехтаги, қим рехтаги гирду атроф дӯстон, бо семин блок баланд кардаги, маҳкам кардаги. ана ки баъд аз харидорӣ кардан дӯстон, боз худтон метавонед ки таъмира ба табдили худ идома диҳед. мегзарем ба эълони ҳаштумон дӯстон. биен ҳамун лайкчои бисмат бизанед дӯстон. ҳатман дар канали мо обуна шавед. бибинед ки дар ноҳияи 5 дар деҳаи Мирзоянск дорои 4 ҳуҷрага ебача 15 сотиқи замин аст бо нархи 180 000 сомонӣ. ҳатман бо дили пир дӯстон занг бизанед аз номи канали ман. ва рақамҳои 901 12 91 91 WhatsApp дорад. акамон WhatsApp дорад, дар WhatsApp метавонед ки шумо ба алоқа бароед. хулоса ҳолатҳоро бинехтон, ҳуҷраҳо ҳамашон сурат гирифтаги дӯстон ки ман барои шумо пешниҳод кунам. ман хеле видеои намекунам ки одаморо хеле ҷалб кунам. хонаҳои хуб ки ҳаст ба нафъи шумо ки бишавад, ҳамаи шумо дӯстон соҳиби як чиз шудед, ма дар як
давлати калон аст. хулоса ина марҳамат мардуми сарбаланди хидамон маъқултон бошад рафта хонаро аз наздик бибинед. мегзарем ба эълони наҳамон. дӯстон, ин қадар меҳнат мекунем ака хоҳишмандам обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ аст. дар деҳаи Яккатут. бардорое ки дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ҳастед, ина марҳамат ба шумо як 4 ҳуҷрага ба дорои 3 сотиқа ана боз дарвоза дорад, гирду атроф маҳкам. ҳолати хона ремонтиш ништиягай, медури фақат зиндагӣ мекунӣ. 260,000 сомонӣ 4 ҳуҷрагае бача ки метад. плюси бо 3 сотиқи дигар замин дора. рақамҳои 903 85 66 99 акамон ватсап дорад. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш ҳастай. таъмири хона бениҳоят зебо. обу барқ ҳаст дӯстон. чихе ки десен симчуҳо гузаронагиян. ремонту хак медуроин зиндагӣ мекунем. плюси боз оинаи нилгун ҳам дорад. диванча ништияк. кане як суроғ кунед, шояд ки ба чизи чорааш бита ба шумо. мегзарем ба эълони наҳамон. дӯстони азиз, боз хонаи фурӯшӣ дар Душанбе аст, дар ноҳияи Фирдавсӣ. гуфти акай қавои макка дега ай Душанбе хона аст бо нархи 260,000 бо 2 ошёнага 4 ҳуҷрага. ана ҳамин аст дӯстон. 2 ошёна дорад, 4 ҳуҷра дорад, плюси боз 3 сотиқи дигар замин дорад. дар Душанбе дохил мешавад ба ноҳияи Фирдавсӣ дар маҳаллаи Гулбута, дачаи Маҳмуд меган, ана ҳамун тарафда. рақамҳои 93 400 106 акаун ватсап дорад. ина марҳамат касоне ки мақсад харидор ҳастед, касоне ки аз Душанбе хона бояд гирен, хулоса бояд дар Душанбе бимонен, ина марҳамат бардоро. вариантҳоро мо пешниҳод мекунем, интихоб аз шумо. тавассути ҳамин гуна навор дӯстон мо лайк ва обуна ҷамъ мекунем. хоҳишманд ҳастам, лайкаро бизанед, ҳатман обуна шавед. хонаҳои шуморо низ дар кор шавад аз наздик рафта видеонавор мекунам ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. на танҳо дар як ютуб канали худам, дигар каналҳо ҳам дӯстон ман дорам, инстаграмам ҳастай. касе ки савдо кунад агар хонаҳои худшонад дар дигар сайтҳо низ мегузорем. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. наворо тамошо кардед, лайк мондед. ман аз ин миннатдор. қарсак ай ду тараф мешавад дӯстон. пешниҳоди хонаҳои хуб аз ман, лайк ва обуна шудан аз шумо. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. наворо тамошо кардед, миннатдор. то наворҳои оянда худованд ёр мададгортон бошаду паноҳтон ба худо дӯстон.